Келас. Э худо аз акаи Канон розӣ бошад. Ба худо агар ӯ намебуд, ман ва бародарам медонӣ чӣ? Як чизро пурсам, Шавкат, ту ҳамин Келасро дар ҳақиқат дидӣ, яъне бо чашмони худат дидӣ? Э баша, дидум. Ниқоб дошт, не ки ман дидум. Ман калта Келасра ай буш ҳис мекунам ки бародар май. Сеткара баромада натонист, не ки ман аниқ медонам ки бародар май. Ана дидӣ? Нафаре ки ба девор баромада наметавонад Келаск аст магар? Маълум мешавад ки ӯ Келаск набудааст. Э ҳайвон, ӯ номша қурбақа карда, барои ҳамин баромада натонист. Бародари шайтон, медонӣ чӣ кор мекунам? Хомӯш бошед! Даъватонро гиред! Ҳозир Келасро ба шумо нишон медиҳам! Ҳайвонҳо! Оҳ, Сайрами девона, оҳ, маро ба чӣ аҳвол гирифтор кардӣ? Оҳ! Акай Канон, ту худатро беҳуда зиқ мекунӣ. Чӣ хел? Охир ту писандаш нестӣ. Яъне чашми духтар ба ҳиҷрият, барои ҳамин гуфтам охир. Ба худо. Э ҳамин беақл чӣ гуфтеста акай Канон? Акай Канон одамие ки ҳамин Сайрам нигоҳ накунад. Ҳар як духтар айдумаш медавад ки? Охир ӯ мепаронад. Рост мега, акай Канон, мара гӯш кун. Агар ту ба Сайрами девона изҳори муҳаббат кунӣ, медонӣ чӣ мешавад? Ба ҳамун тапунчаи дасташ ҳар се моро мепаронад. Ана ҳар се моро ҷаноза карда қабристони саросиёб мебарад. Канони ҷон, бирра ки рафтӣ. Акай Канон! Зиндаӣ? Э, чӣ дод мезанӣ ту? Бахшиш. Чӣ кор кардӣ? Бихез, бародар. Э, санам, ранги ҷин даромадӣ. Мемри, аввал салом алейкум гӯй, ба бидроӣ.